нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин дороҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Мо имрӯз як хабари нав ва пешниҳоди шумо мегардонем ва баъдан саволҳое ки ба мо равон кардагӣ биден ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охири навора тамошо кунед. Имрӯз як хушхабар ба шумо пешниҳод мекунем, яъне ки хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон масҷидҳо аз сари нав кушода мешаванд. Ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки бинобар сабаби паҳн нашидани беморӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсусан дар саросари рӯи дунё якчанд муддат масҷидҳоро маҳкам кардагӣ буданд ва хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки дарҳои масҷидҳоро аз сари нав боз кунанд. ҳозир нусхаша ба шумо мехонем, бо диққат гӯш кунед. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим ва шӯрои уламои ҷумҳурии Тоҷикистон дастур додааст ки тамоми омодагиҳоро барои боз кардани масҷидҳои панҷвақта ва ҷомеиро рӯй даст гиранд. яъне ки фармон доданд, дастур доданд ки омодагиҳоро барои кушода кардани масҷидҳои панҷвақта ва масҷидҳои ҷамоатӣ аз сари нав омодагӣ бинанд барои аз сари нав кушода кардани масҷидҳо. ва дар ин нусха омадагӣ ҳастае ки вазъиятҳо ҳамин хел хуб рафтан гира шурӯъ карда аз 1 феврал тамоми масҷидҳо дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон кушода мешаванд. хушхабари мо ҳамин буд, бародарони азиз, ки аз 1 феврал шурӯъ карда ҳамаи масҷидҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз сари нав кушода мешаванд баъди чандин муддате ки бо сабаби беморӣ масҷидҳоро баста карда буданд. инак мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед. ҳасанҷон Рустамов нависад: салом акай Сормон, дар бораи студентҳо ягон навигарӣ нест, яъне рафтан ба Россия. мутаассифона ҳоло ягон навигарӣ нест дар бораи рафтани студентҳо ба Федератсияи Россия ва студентҳое ки дар Россия дохил шудагиянд ё ки пештар дар Россия мехонданд, вайҳо аз сабаби беморӣ ба Россия дохил шуда натонистанд. ҳамин чиза бидонед, дар хотиртон ҳамин чиза бигиред ки шумо аз ҷониби донишгоҳи таҳсил кардатон хориҷ намешен ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон шахсиятҳои бисёр қарор доранд ки дар донишгоҳҳои хориҷа мехонанд ва як саволи дигар ба миён меояд ки оё дар вақти даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ ӯ шахсиятҳоро даъват мекунанд ё ин ки не. хушбахтона ӯ шахсиятҳо аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд, чунки вайҳо студент ҳастанд ва бар зами марзҳо баста буданд, сафар карда натонистанд барои дарсҳои худшона идома додан. мухтор Тиҷей нависад: ака дар бораи кушода шудани роҳҳои Россия гап занед. агар ягон маълумот кишид, ҳатман гап мезанем бародар. як каси дигар нависад: салом акаҷон, барои депортҳо гап мезанед. амнистия мешавад ё ки не? солҳои 2019 ис. амнистия чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар сафари кории худаш ба Федератсияи Россия инчунин қайд карда буд ки шахсиятҳое ки ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ хурд кардагиянд авф карда шаванд, вале мутаассифона ҳоло қарори ҳамун амнистия буромадагӣ нестад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. и духтури дандон бародари тоҷикай. айном юристиҷаи муроҷиат кун, скидкат мекунад. Умаров нависад: салом ака, мо як тӯй гузарондем, тӯй вайрон шуд, тарафи домод пули хароҷоти моҳона баргардонетон гуфтестиянд. чо кунем? дар ҳамин савол ҷавоб медодем. пешакӣ раҳмат ака. бародари ё ки апаи хоҳар, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиза муқаррар кардагӣ нестай ки дар ҳолате ки шумо ҳамсар мегирен ё ки тӯй мекунен ва тӯйтон вайрон кишид, хароҷота бар бигардонен. дар қонунгузорӣ ин чиз омадагӣ нестай, танҳо дар иҷа созиши байни тарафҳоро нигоҳ мекунанд. агар мисол шумо муроҷиат кунед ба ҳамун хонаи домод ки хароҷоти шуморо бар бигардона, мумкин ҳастае ки бар бигардона, вале ба воситаи маҷбуран ё ки ба воситаи қонунгузорӣ агар шумо бигӯед маблағтона бигирен, ин чиз дар қонун нестай.
брат за брат нависад. Салом алейкум бародар. Агар аз Москва ба Қирғизистон ёки Узбекистон парвоз кунам, дальши ба мошин ба Тоҷикистон дохил шуда метавонам? Шумо гуфтем бо Узбекистон ва Қирғизистон роҳҳо кушодаҳай. Бародари азиз, ами як чиза ман ҳайрон мешавам ки инагда комментарияҳоеро ман мехонам, аз номи ман шумо ҳамун суханҳоро менависед. Ман худам ҳайрон мешавам. Ман дар ягон видеом гуфтагӣ нестам ки Узбекистон ёки Қирғизистон сарҳадҳои худша кушода кардагиай. як ҳафта пеш албатта ки видео карда гуфтагӣ будам ки парвозҳо байни ҷумҳурии Узбекистон ва Тоҷикистон барқарор шудагианд. Лекин ман дар ягон видеом нагуфтам ки байни Қирғизистону Тоҷикистон кушода шудагиай. Вале ғайриқонунӣ шахсиятҳое ки ба Қирғизистон сафар мекунанд аз Россия ғайриқонунӣ дохил мешаванд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи ҳамун мошинҳое ки шумо дар назар доред. Мисол парвоз мекунанд аз Россия ба Қирғизистон меоянд, баъд аз ҳамун Қирғизистон ҳастай посредникое ки то границара меоранд. Ва дар ин чиз ман гарантия дода наметавонам ва бо дар видеоҳоро ман гуфтагием ки дар ин бора ман шуморо совет наметавонам ки через Қирғизистон Тоҷикистон биёед. Кае ки мара ҳамин савола додагиам, ман гуфтагием ки хубтараш аз Россия прямой ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед. Тром менависад. Ассалому алейкум бародарҷон Сорбон. Ман чандин бор ба шумо мактуб менависам, шумо намехонед. Чӣ гуна квота гирифтан дар кор аст? Шумо маслиҳат медодед. Ба куҷо муроҷиат кардан лозим ва дипломам лозим мешавад? Ман интизори ҷавоб. Ҳазор раҳмати калом бародарҷон, зинда бошед. Дар ҳолате ки диплом гуфтӣ бародари азиз, вақте ки шумо дар Федератсияи Россия таҳсил кардагӣ бошед ва дипломи ҳамуҷаро дошта бошед, бениҳоят барои шумо роҳи осонӣ меёрад. Ва дар ҳоле ки дипломи шумо агар аз дигар давлат, мисол аз ҷумҳурии Тоҷикистон боша, ма фикр мекунам ки ин ягон осонӣ барои квота гирифтан оварда наметавонад. Ва барои квотара аз куҷо дастрас кардан ба куҷо муроҷиат кардан, шумо дар ҳар области ҳамун Россия дар куҷое ки қарор дорен ба ФМС ҳамуҷо муроҷиат мекунен, кори шуморо буд мекунанд. Ҳамзаев нависад. Салом акай Сорбон. Ҳамин ҷои корам виза роӣ кунам. Ман метавонам бирам Россия? Пешакӣ раҳмат. Виза роӣ кардан и ба шумо основания шида наметавонад бародари азиз, мутаассифона намешавад то аз ҳамун ширкатҳои сохтмоние ки хичон равон накунанд. Мисол мегирем, агар ширкатҳои сохтмонии давлатӣ дар уҷа намоянда дорад, намояндаҳои ӯво агар ба ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунанд барои бурдани муҳоҷирон, албатта ки дар ин вақт мешавад. Так шумо дар ягон фирма кор кунед ёки ягон мисол заводи дигар кор кунед, и основания шида наметавонад бародар ки аз ҷои шумо ягон коғаз роӣ кунанд. Агар Саидов нависад. Салом акай Сорбон. Илтимос мегуфтед. Ма гражданини Россия. Билет аз Тоҷикистон чанд пула? Илтимос пешакӣ раҳмати калом брат. Билет аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия аз 4300 сомон сар мешавад то 5500 сомона дар бар мегирад. ҳодиса нависад. Салом алейкум акай Сорбон. Соли таваллуди ма 2003 моҳи февралда 18 сола мешавам. Дар ягон ҷо намехонам, як гӯшам модарзод карай намешнава. Оё мара ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ёки не? Илтимос ҷавоб теака. Дар ин ҳолат ки мисол гӯши шумо нуқсон дора, шумо метавонед ки ба военкомати ҳамун ноҳия ҷои зистон муроҷиат кунед ва шуморо дар ҳамун рӯйхати нигодни одамо ҷойгир кунанд ва ба номи шумо повиска равон накунанд. Албатта ки дар ин ҳолат шумо даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. Мелников нависад. Салом акай Суҳроб. Мебахшед, моро аз ҷои кормон, яъне аз фирма телефон кардестанд. Мо рафта метавонем ёки не? Раҳмат ки ба мо ҳастед. Бародари азиз, номи ман Сорбон аввалан ва дуюме ки аз ҷои кортон аз фирма справка роӣ кардан и основания шидан наметавонад. Мо ин сухан аллакай бисёр гуфтагӣ ҳастем. Суфиев нависад. Салом алейкум акаҷон. Ман метавонам ба Российская Федератсия хонданӣ бирам, яъне студент. Родной братам гражданини Российской Федератсия мебошад. Пешакӣ раҳмат, илоҳо садсола шавӣ. ҳазор раҳмати калон ҳар нафаре ки ҳамин суханҳои хуб менависанд ва ҳамчун инсон фикр ақидаи худшона баён мекунанд, аввалан ман сипоси худма ба ҳамун шахсиятҳо мерасонам. Ва дар ҳолате ки шумо мегӯед ман хонданӣ бирам, оё метавонам ёки не, мутаассифона намешавад. Агар ки ин чиз мешид, ин қадар студенте ки айни ҳол дар мондагия дар ҷумҳурии Тоҷикистон вайҳо низ мерафтанд. Раҳмонали Алиев нависад. Салом алейкум акай Сорбон. Да акай ман вид на жительство дорам. Ман метавонам через вайҳо рафта илтимос ҷавоб тием? Пешакӣ раҳмат. Мутаассифона намешавад. Дар ҳолате ки падар ё модари шумо вид на жительство дора ёки гражданство дора, дар ин ҳолат шумо метавонед ки ба воситаи падар
ва модаратон ба Федератсияи Россия дохил бишен. Камолиддин нависад: салом алейкум акаи Сорубон, мо шуморо бисёр тамошо мекунем. Ҳамин дорувода гарантия дора, мо чӣ хел бовар кунем? Бародари азиз, ман ҳеҷ каса маҷбурӣ намегӯм ки шумо харидорӣ кунед аз ӯ доруҳо ё ки аз ин ширкат. Ҳар касе ки хоҳишманд ҳастай муроҷиат мекунад ва ҳамун рақамҳода занг бизанед, қатъи хачон ҳам суҳбат бишен ки гарантия метия ё ки наметия. Ин чизда бародаро ман кафолат дода наметавонам. Ичи занг бизанед, ҳамуҷа рақамош ҳастай, ҳамаша ба шумо падроб намефаҳмонам. Аслиддин нависад: сода карда бифаҳмон. Мо ҳамин қадар сода мекунем бародар, аи зиёд ман сода карда наметавонам, чунки чӣ қадар кӯшиш мекунам ки ба лаҳҷаи осон, ба лаҳҷаи кӯчагӣ барномаҳома бигзаронам ва осонфаҳм боша ба мардум. Муҳаммадалӣ Балҷувонӣ нависад: дурӯғ мегӯй, мардума фиреб накунед. Бародари азиз, хай иша худованд медонад танҳо ки ман дурӯғ мегӯм ё ки ту дурӯғ мегӯй. Ба ҳамин хотир то қайноми худат гап зан, яъне ки одати хислати хита гап зан, чем як каси дигара гуфтан. Олимхуҷа нависад: салом акаи Сорубон, илтимос ҷавоб те. Чанд бор менависам, ҷавоб наметӣ. Ба коғази духтур Россия мерай, уҷада документ мекунанд ё ки как гост мери? Пешакӣ раҳмат. Шумо уҷа табобаткунӣ меред, барои кору фаъолият не. Як каси дига нависад: ассалому алейкум акаи Сорубон, ман ҳар рӯз барномаҳои шуморо тамошо мекунам. Шавҳари ман дар Россия Санкт Петербург ҳаст. Касали қанд дора, бемор ҳаст. Ман метавонам рафта? Дар ҳолате ки шумо мехоҳем ки ба назди шавҳартон бирен, шавҳартон ниёз дора ба нигоҳубин кардани ҳамсараш. Дар ин ҳолат ҳамун ҳуҷҷати бемории шавҳартон ба шумо лозим аст. Яъне ки шавҳари шумо агар дар ҳақиқат бемор боша ва дар ҳақиқат дар уҷа табобат гирифтагӣ боша, ҳуҷҷатҳои духтурша ба шуморо равона мекунад ва шумо ҳамун ҳуҷҷатҳои духтура гирифта, паспорти хориҷитона гирифта, боз ЗАГСтона мегирену ба аэропорт муроҷиат мекунед. Дар ин ҳолат бе ягон монеагӣ шумо метавонед ки ба назди шавҳари хитон биред. Далер Шеф нависад: бародар, пешина видеора ман якум SMS нависам, нахонди ку? Худованд ҳамаро ранги шумо илмдор ва сухандон гардонад. Кати шумо як маслиҳат кардан дар кор. Ман ба номи Далер Шеф YouTube канал кушодам. Шашликҳои грузинский тайёр карданро ёд медиҳам. Барои реклама қатъи шумо чӣ хел алоқада биром ҷавоб гардонед бародар. Амҷада номи Instagram ҳастай бародар, дар ҳамун Instagram муроҷиат кун, иншаллоҳ ки ҳамсуҳбат мешавем. Ҷурабой нависад: салом, чӣ хел додар? 10 бор менависам, ҷавоб наметӣ. Чӣ хел Россия равем? RVP дорам. RVP на ЗАГС агар ки надошта бошӣ, ягон хел рафта наметавонӣ бародар. Узр барое ки саволта агар нахонда бошам. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. барномаҳои нави моро интизор бошен. Агар ягон саволҳои шахсӣ дошта бошен, бихоҳем ки лична қатъи ман ҳамсуҳбат бишен, дар Инстаграми ман обуна шен, саволҳои худтонро равон кунед, иншаллоҳ ки ҷавобтон мегардонем. Дар канали Юрист Ҷ обуна шиданро фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша то барномаҳои нав.